дар тори кохи суруши шаҳри душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе чорабинии донаи тантанавӣ доир гашт. Дар оғоз муовини якуми раиси шаҳри душанбе бахтиёр шарифӣ сухан карда изҳор дошт ки ин маҳфили зебо дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе аз 20 январи соли 2026 дар бораи таҷлил намудани рӯзи модар дар шаҳри душанбе баргузор гашта, ҳадафи он қадрдонӣ аз заҳмату хизматҳои шоистаи занону бонувони пойтахт мебошад. бо дар назардошти он ки занону бонувон ва духтарони мо дар ҳаёти сиёсию иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангии кишвар нақши бисёр арзишманду муассир доранд, давлат ва ҳукумати мамлакат масъалаи таъмин намудани ҳуқуқу манфиатҳои онҳоро дар маркази сиёсати худ қарор додааст. ғамхории доимӣ дар ҳаққи занону бонувон, дастгирии пайвастаи ибтикороти созандаи онҳо, фароҳам овардани заминаву имкониятҳои мусоид барои амалӣ гардидани иқдомоти неку ободгаронаашон натиҷа ва баёнгари ҳамин сиёсат мебошад. зан модар сарчашмаву офарандаи ҳаёт, рамзи покию зебоӣ, махзани меҳру вафо ва таҷассуми зиндаи муҳаббату самимият мебошад. бо муҳаббату самимият ва дӯстдорию қадршиносӣ таҷлил намудани рӯзи модар гувоҳи он аст, ки давлату ҳукумат ва ҷомеаи кишвари мо қадру манзилати зан модарро гиромӣ ва азиз медоранд. роҳбарияти шаҳри душанбе, хоса раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ сиёсати давлатии ҳукуматро нисбат ба дастгирии занону бонувон дар мадди аввал қарор дода, пайваста ба занону модарон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. дар чорабинии тантанавӣ собиқадарону фаъолзанони пойтахт даъват гардида иштирок намуда, бо барномаи фарҳангии пур аз меҳру самимият нисбат ба зан модар омода намудаи раёсати фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе хотири худро болида намуданд. ҳамасола дар рӯзҳои нахустини бедоршавии табиат бо накату нафосати баҳорӣ бахшида ба гиромидошти мақом манзилати занону модарон рӯзи модар дар саросари мамлакат бо як шукру шавомати хоса таҷлил карда мешавад. зан офарандаи нотакрори табиат асоси саодатмандию шукуфоӣ ва нерӯи пешбарандаи ҷомеа аст. саодату сарфарозии мардум аз тинати поку ҳидояти неки модарон ва заҳмати шоистаи занони сарбаланду нозанини мост. танҳо зани покгавҳар, нексиришт, ватанпарвар, хушахлоқ ва бомаърифат қодир аст бунёдгари ҷомеаи босаодат бошад. аз ин рӯ фаромӯш набояд кард, ки волидайн имрӯз дар баробари ба камол расонидани фарзандони худ ҳамзамон таърихи ояндаи ватани хеш, гузашта аз ин таърихи ояндаи башарро эҷод мекунанд.